Лиз, полей, пожалуйста, вот этот цветок. И вон те цветочки тоже полей. روز بخیر دختران عزیز، خوش آمدید به ефире امروزه ما. Сейчас еще никто не подключился, подключится, потом будем начнем. Так. Лиза подвешенные тоже, только на стул становись, чтобы не упасть. салом алейкум духтарони азиз, манижат джеке, ассалому алейкум. ва алейкум салом хоҳари гиромӣ, хуш омадед ба эфири имрӯзаи мо. умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед духтарони азиз. ба ҳаматон як рӯзи бофароғат хоҳонам. дар баъзе ҷойҳои Россия рӯз аст, дар дигар ҷойҳо дар тарафҳои Дальний Востоку ҳаму ҷаҳо аллакай шаб. барои ҳамин ба ҳаматон рӯз бахайр. Малика хочет, чтобы я и Лиза пошли вокруг дома погулять. Ну, погулять сейчас пойдете, Лиза сделает, пойдете. Хорошо, только ни с кем не ругаемся. духтарои азиз, хуш омадед. онҳое ки нав пайваст шуданд ба эфири имрӯзаи мо. духтаро биёед дар ҳамин салқинӣ як беседкаи аҷоиб дорам, ҳаминҷа мешинем ҳама каса. ина бинед, ман беседкама фасон кардам, лианаҳои искусственные кашол кардем духтаро. Так, Манижа Таджике, сестра, я очень вас уважаю, ты молодец. Спасибо большое. Я тоже вас всех, дорогие мои подписчицы, дорогие мои друзья, уважаю. Ко всем к вам взаимная любовь моя. Так что спасибо, что вы меня поддерживаете, что смотрите наш канал, ставите лайки, пишите комментарии. Я благодарна всем. Шаропов салом апасозин хубин. ва алейкум салом, раҳмат. ассалому алейкум Муҳаммад 2022 навиштан Муниса ин кас ба фикрам. Шарифа Ашурова, салом хоҳарҷон, шумо назмӣ? ва алейкум салом хоҳарони азиз, нағз, раҳмат. аминҷа чӣ хеле ки дида истодаед. ина бинед, камтар бошадам ҳамин настроениҳо мо нақс кунем. гуфтаем михел гулҳои кашол кардем инҷава. намихел ана духтаро чӣ хел духтаро нависед. ана михел карда фасон кардем. просто барои худамон приятна мешавад. ҳамихел не духтаро. ана ин гулакҳои ман ҳамаша аз ваяш буридагӣ будам, сабзида буромадааст бо гулом. Так, хело зебо, раҳмат. ассалому алейкум апаҷон. Так, большая семья, большая беседка, да. духтарои азиз, чӣ хел шумо? саломатиётон хуб? аҳли оилаатон ҳаматон хуб ҳастед? агар аз мо пурсед, мо ҳамамон нағз духтаро, ҳамамон дуруст, фарзандо ҳама тинч. ҳамин ҳавоҳои гарм ба ҳама каса шитем ҳаминҷа. хел духтарои азиз, имрӯз мехостам ҳамроҳи шумо оиди боз ҳамкор дар ширкати атомӣ суҳбат кунем духтарони азиз. бисёр дар бораи кор мепурсанд духтаро, оиди регистратсия, оиди падаркаҳо, оиди ставка, оиди чӣ гуна кор кардан. ман ҳар эфирам специально барои ҳамин ман ҳозир эфир мекунам тез ки дар бораи кор фаҳмонам. боз личкамба савол метиҳанд ки апа ана ин хелаш чӣ хел мешавад, ана ин паспорткати чӣ хел мешавад. гуфта ҳозир ман шумо ҳаматонба мефаҳмонам духтаро. так, ҳозир як бор аввал смсотона хонам. айни ҳол 80 нафар духтарои азиз, лайка фаромӯш накунед. так, назар шодиев, салом алейкум апаҷон, шумо беҳтаринед. добаҷон, фарзандакотон соз иншааллоҳ. мариям, салом алейкум, созен хубен апаҷон. раҳмат мариямҷон, ҳама соз хуб, раҳмат. духтарои азиз,
ҳаматон медонед, яъне аксарият медонанд, ки ман 1 майи соли 2024 ба ширкати Атомӣ номнавис шудам, духтарони азиз. Ва чӣ гуфтаниям, анатоли 2 моҳ аст, ки ман дар ин ширкат кор ва фаъолият мекунам, духтаро. Ва честна, кушоду равшан, бе ягон дурӯғгӯӣ, бе ягон реклама, бе ягон фитнаву найранг ба шумо гуфтаниям, ки духтаро, ман беҳад хурсанд ҳастам, ки чунин ширкати честнаи порядочниро интихоб кардам, духтаро. Ба ҳаматон ҳамин чиза ман гуфтаниям, ҳамин чиза расонданиям, духтаро. онҳое ки то ҳол регистратсия шудагӣ нестанд, марҳамат ба командаи ман, духтарони азиз, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ мекунед. албатта камбудиҳо ҳаст. Камбудӣ чӣ? Камбудӣ ин айни ҳол дар Тоҷикистон официально кушода шудагӣ нест ширкати Атомӣ, лекин иҷозат ҳаст, ки мо регистратсияи глобалӣ кунем шаҳрвандони Тоҷикистона. Ин дар бораи чӣ далолат медиҳад? Ба гуфти Русоки, о чём это говорит? Это говорит о том, что дар рӯзҳои наздик дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. Яъне соли 2024 аллакай дар Тоҷикистон ҳам кушода мешавад. Аз тарафи Корея, аз тарафи менеҷерои Корея шарт мондагӣ буданд, ки агар мо аз 14 000 зиёд шаҳрвандони Тоҷикистон регистратсия кунем, баъд дар Тоҷикистон кушода мешавад. айни ҳол шаҳрвандони Тоҷикистон зиёда аз 20 000 регистратсия шудагӣ ҳастанд. мо ҳамаи шартҳое ки гузоштанд, мо ҳамаша иҷро кардем ва насиб дар Тоҷикистон ҳам мекушоянд. онҳое ки аз Тоҷикистон регистратсия шуданд бо паспортҳои Тоҷикистон, натарсида, духтаро, командатона сохтан гиред, як бор кабинетатона фаъол кунед, духтаро. метавонед товарооборот кунед, метавонед яъне хариду фурӯш кунед, барои худатон, барои фарзандотон маҳсулотҳои бо сифата харидорӣ кунед, духтаро. ва вақте ки кушода шуд, аллакай бизнеси шумо тайёр, аллакай командаи шумо сохтагӣ ва кор мекунед, духтарои азиз. акнун кани бинам Марьям, духтаро, марҳамат, ширкати Атомида кор кунен, пушаймон намешен, иншаалло. бале, Марьям ҷон, рост гуфтед. Так, акнун дальше хонам. солнышко навиштан. Ассалому алайкум, хоҳари азизи меҳрубон. Ва алейкум салом, солнышко. одежда ё обувь дастгирӣ кунен, апаҷон. Так, Муҳаммад, дар командаи апаи Рудобаҷон кор мекунем. духтаро, айни ҳол 98 нафар ҳастанд. ақаллан 50 лайк нест, духтарои азиз. барои чӣ иқа кам лайкҳо? лайк пулакӣ неку, духтаро. баъд духтарои азиз, боз як чизи дига ногуфта намонад, ки бисёр дар бораи маоши ман мепурсед, духтаро. ман аз маоши имрӯзае ки дар ширкати Атомӣ мегардам беҳад қонеъ ҳастам, беҳад розӣ ҳастам. барои чӣ? барои он ки маош, маркетинг плани ширкати Атомӣ, духтаро, ҳамаш аз рӯи честность, аз рӯи виҷдон. ин хел як миқдор маоша нишон медиҳанду ва я тақсим намекунанд. анами маоше ки 150 000 барои як званияи муайян ҳаст, анамо 150 000 мегиред. барои шумо, барои командатон тақсим намешавад. ана ами хел, духтарои азиз. Так, дальше Мунира, ман аз Панҷакент, беҳтарин. аз Панҷакент, аз диёри Рӯдакӣ. апаҷон, так, муҳоҷир навиштан. апаҷон, шумо шавҳар доред? албатта, фарзандони ман падар дорам, албатта. Так, ассалому алайкум, хоҳарам Настинкаи нишон тед. Настя! ҳозир Настя қати Анисаи ҷиянам берун биромад. Настя! берун биромадагӣ ҳозир мебиёд. Так, Озодбек Валиев навиштан. Салом, эфир кайса шуд? ана духтаро, Настя, диде? ана Михаил, духтарои ман. Всё сделали, да? Там помыли? Да, Убрали? Ну все, молодцы тогда. Калитку прикрой, Настя, то сейчас
И на этот закрой, пожалуйста. Да? Мгм. баъдан духтаро так барои чӣ ин хел пурсиден муҳоҷир навистагӣ дастгирӣ кунед, лайкро фаромӯш накунед. Бале, Фархунда Қодирова навиштанд. духтарони азиз, айни ҳол 123 нафар дар эфири мо, онҳое ки нав ворид шуданд ба эфири мо хушомадед мегӯям. Духтаро ҳазор раҳмат ки дастгирӣ мекунед, комментарие менависед. муҳоҷир дилам ба ҳамин хел наздик омадед, фикр кардам шиноси худам ҳастед. раҳмат. баъдан духтарои азиз, дар ширкати атомӣ духтаро як намуд, як ряди витаминҳо ҳаст ки барои фарзандотон беҳад фоидаовар аст. Барои фарзандотон натарсида метавонед харидорӣ кунед. барои чӣ ман гуфта истодам? Ман ягон чиза духтаро просто так аз ҳаво ё ки аз ягон кас шунида намегӯям. Ман қатъи педиатр, қатъи офтальмолог оиди лютеин маслиҳат карда, баъд барои модарам лютеин харидорӣ кардам. бояд рӯзи панҷшанбею ҷумъа заказои ман биёд, насиб ман боз барои шумо эфир мекунам ва дар бораи ҳамаш маълумот медиҳам. ва вақте ки модарам истеъмол мекунанд, аз модарам ман маълумота мегирам ки чӣ гуна будааст. росту ҳақиқата ман барои шумо мегӯям духтаро. агар маҳсулоти атомӣ маҳсулоти бесифат мебуд, ман барои наздикони худам тавсия намедодам ё харидорӣ намекардам. салом аз Қазоқистон, Шаҳноза Шарипова. ва алайкум салом. так, муҳоҷир не инҷо аккаунт аст, як дугона доштам, фикр кардам шумо ҳамон ҳастед. ино байни якдигар гап зада истодам. баъдан духтаро витамин барои кӯдакон ана аллакай ҳозир 1 моҳ 1.5 моҳ пас уже соли хониш сар мешавад, учебный год. барои фарзандотон ҳатман аз витаминҳои атомӣ харидорӣ кунед. нашод ҳозир педиатр, ман шуморо мефаҳмонам, равшанӣ меорам ба ҳамин гуфтаҳом. ман аввал аз педиатр як шиносам ҳаст маслиҳат пурсидам ки барои фарзандом ҳамин омега, женшен детский, кальций детский, анамин чизоя аз атомӣ харидорӣ кунам. чӣ хел сифаташ чӣ хел ҳамаша хонда дид, гуфт ки айни ҳол аз ҳама витаминҳои эффективнаи непалённый, оригинальный ин витаминҳои корейский гуфт. даже ҳозир ҳамин российский производителёям бисёртар синтетически чизоя добавит мекунанд. ба ҳамин хотир беҳтарин ширкат беҳтарин маҳсулотҳо дорад. марҳамат духтарои азиз. агар хоҳиши кор кардан надошта бошед, метавонед барои худатон маҳсулота харидорӣ кунед, через ман заказ кунед, ба ватсапи ман нависед. ҳама вақт дар охири эфирам ман ватсапи худама закрепит мекунам. марҳамат даромада духтарои азиз, нависед. савол бошад оиди ягон маҳсулот, заказ бошад, нависед духтаро. баъдан боз як чизи дигар духтарони азиз ки ба тамоми Россия доставка дорем ва доставка мо агар аз 15 000 зиёд шавад бепул мешавад духтаро. ба ҳамин хотир нависед. баъдан оиди хемохем духтарои азиз, беҳад хемохема бисёр мепурсанд ки барои чӣ ёрдам мекунад. худи хемохем духтаро ин хуни организми одама навм мекунад. ҳамаи бемориҳо инфекция бартараф мекунад. ҳамаи бемориҳо, ҳамаи касалиҳо аз чӣ мешавад? аз фишори хун, аз ғафсшавии хун, аз анамино мешавад. ҳамаи бемориҳо аз инфекция, аз стресс. ба ҳамин хотир полностью организма тоза мекунад. перезагрузка организма мешавад баъди истеъмоли хемохем духтарони азиз. духтаро марҳамат, ширкати атомӣ Мариам, ин духтара ки командаи ман духтаро нависед агар касе кор кардани бошад. гулҷаҳон, ман апердоба ман шуморо надидам, аммо расо дӯст доштам. саломат бошед. Шаҳноза Шарипова навиштанд. соҷида дар куҷост? соҷида дар хона айни ҳол отдих карда истодааст. то ман берун рафтаги будам, магазин рафтаги будам, барои хонаи модарам боз ҳамин чизои стройка дар кор буд. рафта харидорӣ карда омадам. додарам чӣ мегӯяд мана вазифадор кардагӣ ки ман полностью ҳамин маҳсулотҳои даркория барои стройка ман харидорӣ кунам биёрам.
доставка заказ мекунем, аз магазин худашон доставка мекунам. Ман интихоб мекунам чӣ лозим рӯи списка доставка мебиёранд. Ана михел духтаро додарам худаш коркати банд. Ман полностью ба дӯши худ гирифтагӣ ҳастам. албатта тарафи финансавиша додарам мекунад. Ман просто анамин аз тарафи ман ёрдам ҳамин. Так, барои шкафчик хариданӣ рафтагӣ будем. Шкафчик харидем омадем. Шкафчики пештар интихоб кардагимо маъқул нашуд. Ин ҳамсоямо музыка мондааст. Владимир Старцев, пишите на русском. Малоҳат навиштагӣ ҳаст барои фарбеҳшавӣ спирулина. ҳаст апаҷон барои фарбеҳкунӣ. духтаро хона медаром ба фикрам ки ин ҳамсоя музыкаи мондагӣ ягон праздник доранд ино. духтаро ин чӣ хел? Арка чӣ хел духтаро нависед? Так. хона медароем духтаро ки музыкаемон ҳозир бо авторскӣ права напурсад аз ман. гулома дидед духтаро? ин гули намошом духтарои азиз. гули намошом. Чё, Анис? Куда ты? А? Бивишки? Эфир у меня. Она духтаро хона даромада. Свет включите? Да, включи. Там музыку включил этот Хасай. Хасан? Да. Так что закройте дверь. Ана духтаро хона даромада. Акнун. Так, ҳозир духтаро ана михел мекунам. Акнун гап мезанем. Так, да, проходи. Соджида, достань мне цветы, пожалуйста, чтобы хоть атмосфера красивая была. Какие? Нешебто? На меня шебете. Сюда поставь. акнун духтаро саволотонро тиҳед, ман саволотонро ҷавоб медиҳам. Так. Дай мне эту табуретку. Так, васкока навиштам. Қати Соҷида русӣ гап мезанед. Ҳар хел духтаро русиям гап мезанем. Соҷида ҳами пашшаи куш. духтаро ҳами ду дона пашша дорем. Тамом безор кардам ин пашша. хонамо гарм несту кам пашша пайдо мешавад. Так, салом алейкум апаҷон, шумо фарзандо чӣ хел? Ва алейкум салом хоҳари азиз. Худоро шукр хуб ҳастем. Шумо чӣ хелед? Молодец. Так, ассалому алейкум. Як худтона нишон тен. ҳоли вақташ биёд духтаро нишон метиҳам. Ман ҳозир барои худама нишон додан тайёр нестам. ҳам рости гап Рустам он қадар бачаи вай нест, иҷозат наметиҳад. иҷозат додагӣ барои канал кушодану, лекин барои нишон додан беҳад вай серьёзна. ин хел нишон додану ин хелое он қадар намеписандад.
Так, меҳроб акрамов, додаратон зан дорад? Албатта зан дорад, 4 фарзанд дорад. Додарам мардаки калон 38 сола. Ғайрат 38 сола, 36 сола? 38? 38 сола додарам. Так, Ҳасан Ҳусейнов дар влогои ҳаст. Так, Қамариддин Шарифов, салом алейкум. Ва алейкум салом. Айни ҳол 137 нафар, онҳое ки нав ба эфири мо ворид шудед, хуш омадед мегӯям. Ба ҳамаатон ҷаҳонӣ сипос барои дастгириятон. Так, ҳамаи ашти марду ҳамин хел. Хайр ҳамин хел ба фикрам. ғурурдор. Не ин намедонам васкон навиштан додар бошанд ё хоҳар бошанд. Ин кас мумкин аз аккаунти фарзандашон даромадагӣ ҳастанд. Не на ҳамаи аштиҳо ин хеланд. баъзе аштиҳое дидем чӣ хеланд. Так, чӣ ҳол дорӣ Ҳасан? Золушкачи ман ҳам занум шӯхӣ мекунам. Ассалому алейкум опаҷон, ба шумо муваффақият. Ва алейкум салом. бачаҳотон наметобанд. бачаҳо площадка рафтагӣ, самакатошон кати ина ҳозир Лёняям қати Лиза рафт, қати Малика. ҳама каса бозӣ доранд. ҷияном ҳоли ҳамин ҷаян ку қати ҷияном ҳама каса рафтагӣ. ай худот некин Трамп зур кор кардай. Умед. Так, ассалому алейкум рудобобича, шумо дурустми саломатитон назми? Ва алейкум салом. Рудоба ҳамсоятон тоҷико. тоҷик кам дар шаҳри мо духтаро. тоҷик беҳад каманд. Илтимос канали мана дастгирӣ кунед. оилаи тоҷик 3 ё 4 оилаи тоҷик ҳаст дар шаҳри мо. шумо 8 фарзанд доред ва мушкил нест калон карданашон. Содиқ навистанд. Ассалом апа, ман иқа тамошо накардам видеоҳотона. Шумо 8 фарзанд доред, мушкил нест калон кардан. Мушкилӣ дорад, албатта ягон кори осон нест, лекин ҳаракат мекунем ки бо роҳи дуруст тарбия кунем фарзандоя. ҳаракат мекунем ки бе камбудӣ калон кунем, тарбия кунем. хайр, мушкилиҳо албатта ҳаст, пеши роҳ мебуроянд мушкилиҳо, лекин мо бартараф мекунем мушкилиҳоя. гулҳоятон бисёр зебо, раҳмат. Так, Золушка шукр. Ина Суҳайло навиштанд. Васко навиштанд. Шавҳаратон ашти буд. Бале. Сомон Азизов, салом. Канали мана дастгирӣ кунен апаҷоно. Манижа навиштанд. Силкаи каналатона биёред, дастгирӣ мекунем. дар личкаи ман нависед, сообщество мемонем. Так, салом алейкум Рудобахон, созен хубен, фарзандо хубанд? Ва алейкум салом, шукр, раҳмат. духтарои азиз, баъдан боз ҳамин дар бораи атомӣ гап мезанам. онҳое ки номнавис шуданӣ ҳастанд, ба ватсапи ман нависед духтаро. кора ба пуррагиш мефаҳмонам. пеш аз кор омадан духтаро, аввал қати оилатон маслиҳат кунед, иҷозат диҳанд, баъд биёед, барои он ки ҳозир мо шумои номнавис мекунем, вақтамоя сарф мекунем, шуморо кора мефаҳмонем, баъд 3 рӯз пас шумо не кор намешавад гуфта, шавҳарам иҷозат надод ё ки хуштомонам иҷозат надод гуфта мебуроед. дар мобайн вақти сарф кардаи мо мемонад духтаро, ба ҳамин хотир маслиҳат кунед. Так, Озодбек Валиев, мобайн ба телефон шуд, ҷавобаша наушникам апаҷон дар бораи витамин. Дар бораи витамин духтарои азиз, витамин барои фарзандотон соли хониш сар мешавад, 1.5-2 моҳ пас духтаро. баъди каникул чӣ хел кӯдак аз каникул бирояд, ҳоли тайёр не, ҳамин чӣ гӯям, кӯдак ҳоли тайёр не, ландаҳурӣ мекунад, танбалӣ мекунад барои хондан, барои мактаб рафтан, саҳари аз хоб хестан, проблема мешавад. барои дигарон намедонам, мумкин ҳастанд модаро ки барои онҳо проблема не, лекин барои шахсан ман вақте ҳамин соли хониш сар шавад, 1 моҳ 2 моҳ мо то ҳамин ҳамон руслаи дуруст ба даромадана фарзандони манам азоб мекашанд, манам азоб мекашам.
саҳар аз хоб хезондан беҳад душвор аст, аз хоб бедор кардан кӯдакоя беҳад душвор аст. барои ҳамин мегӯем ки аз витаминҳо харидорӣ кунед. ана инҷа як кас навиштам ки кай ойлики атомия нишон медиҳед. духтаро, медонед ман аз атомия ойлик мегирам. агар ман маош намегирифтам, ман ягон каса ваъдаҳои дурӯғона гуфта омада намегуфтам ки маош ҳаст, ҳамунҷава равед кор кунед, маош медиҳад гуфта. Медонед духтаро, вақте ки ҳамин маошада нишон метӣ, пула нишон метӣ, духтаро, рости гап барои ман ҳамин чиз як чизе ки ман шарм мекунам. духтаро, ҳамин откровенно гап занем, ман дигар ширкатбаям кор мекардам, ягон маротиба дар бораи маошам гап задагӣ нестам. барои чӣ? Якумаш счастье любит тишину. ҳамин дар кор ненишон додан. барои он ки мисол ман мегӯям ку дар Тоҷикистон, дар дигар, дар ҳамин дар худи Россия шахсони ниёзманд беҳад зиёд ҳастанд. ман маошама нишон дода ва ёя ба гуфти русо ки дразнит кардан намехоҳам. духтаро, на ҳар кас имконият дорад ба атомӣ номнавис шуда кор кардан, ба на ҳар кас имконият дорад дар дигар ширкатҳо кор кардан ба соҳиби маош шудан. ба ҳамин хотир духтаро, мумкин ягон вақт нишон метиҳам, лекин ман тарафдори пул нишон додан, маош нишон додан нестам. духтарони азиз, ҳамин аҳамияте духтаро, хосият ёрава. чӣ хел зани ҳамин доно ҳастанд, зани муваффақ ҳастанд, зани бо фарҳанг, зани бо маданият ҳастанд, ягон маротиба маошашона нишондодагӣ ҳастанд, пулашона не. только личный кабинеташона як бор нишон додагӣ ҳастанд барои боварӣ ҳосил кардан. тамом духтаро, ман ҳам ана ҳамин хел ҳамин рафтору ҳамин кирдора поддерживать мекунам. тарафдори ҳамин ҳастам. манам дар командаи ман ҳастанд духтаро ки аллакай ба маош буромадагӣ ҳастанд, аллакай степ маҳкам кардагӣ ҳастанд, 5-6 нафар. ба ҳамин хотир ман намехоҳам як каса инҷа ҳозир столба буроварда пула нишон тияму марҳамат, ана ҳамин қадар пул кор мекунед, гӯяму шумо биёед ҳамин қадар пул кор кардан натавонед, шумоям дилшикаста, манам дилшикаста мешавам ки як каса хафа кардам, озор додам гуфта. Так, инҷа бо навиштанд ки просто хотела знать ваших результатов. Результаты я уже показала. Я своим девочкам в своей команде я уже показала, я уже доказала. Поэтому, пожалуйста, если хотите со мной работать, пишите мне в WhatsApp. Так, салом апаҷон, хемохема чӣ хел хӯрдан? Падар модарам мегафон апаҷоном Файзигул Насруддинова. Хемохема дар як рӯз як стики бояд истеъмол кунед. агар дар ҳолати бемории вазнинтар бошад, дар дудонагӣ 2 стики бояд истеъмол кунед. Дадохон Абдуллохонов, салом апаҷони ман, баъд чанд ойлик мегирен? Якумин маоши ман духтаро 6 рӯз пас 39,000 рубл буд. баъди он ман як степа маҳкам кунед 39,000 рубл. баъди он ман дар як ҳафта аллакай 2-3 маротиба степ маҳкам мекунам. айни ҳол степҳои ман уже 15 кати зарб намешаваду уже 60 кати зарб мешавад. духтаро, хай худатон ҳисоб кунед. худоро шукр, маоши хуб дорам. ман мегӯям ку духтаро, динаям гуфтагӣ будам ки агар ман медонистам ки дар атомӣ зарплатаҳои нағз ҳаст, зарплата метиҳад, маош ҳаст, кор осон, ман 1 сол 1.5 сол пеш меомадам. ба ҳамин хотир ман беҳад хайр, насиби ман ана ҳамин 1 май соли 2024 омадаам будааст. ҳамин рӯз ман ба насиб кардагӣ будааст. ҳамин рӯз омадам, кора сар кардам, яъне рӯзи 1 май соли 2024. ман пештар медонистам, меомадам. бисёр духтаро барои ман ин кора муаррифӣ кардагӣ буданд, лекин маълумоти кофӣ надоштам ман он вақто. баъди ҳамин где-то 3 апрел буд ба фикрам ки спонсори ман ба личкаи ман даромада дар бораи кор маълумоти кофӣ доданд. беҳад зани босавод ҳастанд, худашон педагог ҳастанд, тавонистанд ки ҳамин дили мана ёфта ҳамин атомива овардан тавонистанд ҳамон кас. ба ҳамин хотир шумо ҳам духтаро, ана ман мегӯям бо забони бурро ки
дар ширкати атомӣ кор осон аст духтаро. балои шахситон намесӯзад. Марҳамат, таваҷҷӯҳ кунед ба ширкати атомӣ, ба ширкати бонуфуз, ба ширкате ки маҳсулотҳои беҳтарин дорад, маҳсулотҳои босифати олӣ дорад, ки дар тамоми ҷаҳон эътироф гардидааст, монанди хемохем, монанди спирулина, витаминҳо барои кӯдакон, витаминҳои женшен детский, витаминҳои С, витамин калсий барои устағон, омега, худи омега ин равғани моҳия просто так бе ягон чӣ хӯрдан намешавад ку духтаро. Омегава аллакай масалан омега 1 медонед духтаро, дар дигар аптекаҳо харидорӣ кунед 10 донагӣ 8 донагӣ истеъмол мекунед, дар ширкати атомӣ бошад 3 донаш уже достаточно. 3 донагӣ омега истеъмол мекунед, уже белоку ҳамаи чизҳои макроэлементҳои лозимитона аз ҳамин 3 дона омега мегиред. ё ки ба фарзандатон 3 дона метед, тамом ҳамин кати ҳамаи организма бемориҳош бартараф мешавад. Мама навиштаан Рудоба гӯянд, ки нодида нестам, ки пуло нишон диҳам. Хемохем чизи беҳтарин аст, гиред пушаймон намешавед. Зуҳро Муъминова: ассалому алайкум Рудоба. Ва алайкум салом. Аштиян ин кас ба фикрам. Чӣ хел лайк мемонед духтаро? Лайк ҳамин боло ва сета точкая пахш мекунед ба фикрам, ана ҳамон лайк. Так, атомӣ биёед ҳамроҳи мо кор кунед, пушаймон намешавед, мисли апаи Рудоба хурсанд мешавед. Духтаро роҳашро духтаро бовар кунед, вақте ки ҳамин ширкати атомӣ омадам, чӣ хеле ки ҳамин як санги вазнин аз китфам ғалтид духтаро, бовар кунед, беҳад хурсанд ҳастам. Сестричка Нурбану: баъди чанд вақти кори ойликро сар кардед.